ассалому алайкум дӯстони азиз, шунавандагони канали Мадина Тиҷи. хуш омадед ба канали мо. Ба канали мо обуна шавед то аз дигар видеоҳои нави мо бохабар бошед. Абдурозиқ блогер ва сарояндаи муваффақи тоҷик имрӯз милодашро ҷашн мегирад. ин ҷавони шухтабиат дар инстаграм як аксашро ки бо либоси ҳарбӣ гирифта шудааст нашр карда навиштааст: ба хизмати модар ватан ман тайёрам алакай. ёдовар мешавем ки саҳифаи инстаграми Абдурозиқ моҳи гузашта расмӣ шуда буд. Барзами ин аз ҷониби Аморати Муттаҳидаи Араб бо визаи тиллоӣ қадрдонӣ гаштааст. бо ин виза Абдурозиқ метавонад муддати 10 сол дар ҳудуди Аморати Муттаҳидаи Араб озодона зиндагӣ ва кору фаъолият намояд. вақтҳои охир ҳамкории Абдурозиқ бо Бурак, ошпази универсали турк ки дар ҷаҳон машҳур аст, вусъат ёфта истодааст. шумораи обуначиёни саҳифаи Абдурозиқ ба 1,300,000 мерасад ва ин дар ҳолест ки ҳатто Шабнами Сурайё ва Барон ин қадар мухлис ва ҳаводор надоранд. бо ин ҳама муваффақият Абдурозиқ то ҳол канали шахсии худро дар шабакаи YouTube надорад. мо низ дар қадори дӯстони ӯ ба ӯ тани сиҳат, хонаи обод ва умри дарозро хоҳонем. зодрӯз муборак бошад.